Салому дуруд дӯсто. Имрӯз 21 май 2025 дӯсто, имзо бошад рубл тахминан баробар аст ба 127 сомонӣ. Чун дирӯз дидагӣ будем мо переводи бонки Ориёнбанка, аз ҳамон ҳисоб мегӯем ки 27 бошад, 127 сомонӣ. Бо боло поёна шояд баъд аз соати 8 маълум шавад дӯсто. Хай боло бошад барои шумо як як аз ҳамин молбозори Нуроншоҳ дида мекунем ки бибинем имрӯзҳо нарху наво дар бозор чи аст. Як чиза барои шумо гуфта гузарам, мана инҷа ҳатта муравияи калон аст аз фирми Лочин. Хеле подробно ман ва ёша намедонам чӣ хусусиятҳо дорад. Ба фикрам дар 100 километр 3 литр бензин мехӯрад. Че алла борами калонтар метавад. Ақибаш чорта ба алон дошта, оқибаш телефон чанда харидоро ба ҷан телефон чанда 92 040 25 54. Мана аке мара Ҳайдар якта аҳамино гирад охи. Ин скоросош будааст. Хай хулоса радиатор дошта. Хай хулоса агар маъқул бошад дар ҳамон рақам занг зада мефаҳмед чӣ гапу кор ай дӯсто. Мана панҷта қушқорбара, ино барои ҳамин сола. Иноро чандӣ карда бозор? 2500 сомонӣ ҳар як чи надодед. Мана қушқорбарро 2500 сомонӣ кардам дӯсто, надодем ҳар як чи 2500 барои ҳамин сола. Телефон чанд бошиде? 92 880 880 85 05 85 05 занг занед, мабодо харидору бекарӣ. Ята шашак будааст. Кия ино? Чанд шуда ино? 21 надод мода? 21 14 та андарягар 21 бе надодям. Ана телефон шумо чанда? 92 787 16 16 51. Метавонед дӯсто занг занед, занг занед харидорӣ кунед. Маъқул тушта тахмин нархҳо нуфуқсода. Худо хад меша. 30,000 сомон гуфтааст, кадоме надодиям дӯстон. Нархҳое ки надодиям ман ҳамон нархҳоро агар мабодо савдо шуда бошад мегӯям ки савдо шуд, лекин ҳар кадом нархеро ки ман мегӯям боло поинаш ҳаст, чун толи ҳама савдо шудагӣ нест. 30,000 ба хулоса надода соҳибаш. Ин савдо шуда бой Муртазо чандаш кардам? 19.5. Ин шумо 19.5 ҳазор кардам. Ман бо қачара надодем. Ду дандун дошт. 16,800 сомонӣ кардам дӯсто, бозор надодааст. Ман ин оқибашанда ҳолати бача чанд сола? Як чор буда, як соли 4 моҳа. 22 ҳазорӣ ба надосод аст дута. Чанд телефон нестми? 22,000 ба надодааст. На Фармонқурғон овардам. 36,000 кардам душа, ҳар душа 38,000 кардам дӯстон. Вай бахшиш. اینو وقتی این همین خطی 38,000 کرده نداشته است. چامی صاحبش 40,000 بوده. چامش 40,000. کسی 40,000 خریدار باشه. چامو کجا چی؟ نه نخ کسا بود. اینا 21,000 کرده. 21,000 اش کرده نداده است. باقی سیاره 18,500 کرده نداشته است صاحبش کنه. 18,500. این همین شما کن؟ این کی باشه؟ 20,500 سومونی کرده است بزرگ. اینجا این شما چند کار اینا؟ 7.5 نداده نه؟ 7,500 کردن دوستان با قچه خشرو رها. حاجی معروف یعنی بخیر 13,000 کرد است بزرگ. 13,000 اش کرده ندادم. این یک ساله اینه 11 نه 11,500 کنه سفیدش. بخیر 18,000 کس است بزرگ نداده سونه 18,000 به نداده. اینش نرخ نکردی نه؟ تلفن چنده خریدارو با؟ خریدارو تلفن میمونه. بینید که زنگ زنن میفروشه. 18,000 بخواه خلاصه ندادی نه؟ 15,000 کرده میگو صاحبش. گپی صاحبش 15,000 کرده میگو نداده است. نمیدونم ایسال خوشروگیش باشه. این یک ساله این شما این؟ گوی اوچه بچه خوشرو اومده بزرگ حالش که نزدیک کردگی نیست. این دوگونه کودک چوجاش چند تا زای دیگه این یکم زایشش دوگونه کرده است. تو گوسالاش هرش موده یک تاش نر بوده یک تاش موده. 40,000 دوستا با سودا میشد. کسی خریدار باشد این دوگانیک میکرد است. چقدر شیرش؟ شیر 2 لیتر 3 لیترش میجوشم با دو تا چوجهش گویم شیرش خورده ایستاده است. تلفن چنده؟ تلفن چنده برای خریدارو؟ 799 49 799 49 50. میتونید دوستا زنگ زنید اگر معقول باشه برای شما. خیلی گاوی دوگونه زو که هر سال برای شما دو تا گوساله کند харидорӣ кунед. Ин хеле гов як та дар бозор мана. Занг мезанед, худо хоҳад харидорӣ мекунед. Чӣ гуфте бояд Диловар? Дугуна мекарда. Ҳар сол ду та ду та. 40,000 савдо мешавад, вале ҳеҷ ки наздик кардагӣ нест. Ин чанд шуда ку? Ин шумо? Чанд бара? 21 31,5 савдо шуда гол оша бача. Та бачаш хоб намедонем, нара ё муда ба фикрам. 31. Гови очи бача 20,000 карсадан бачаш муда. Шираш 10 литр шир дошта дӯсто. Чанд та зои дигар? 4 та зои, чорум зоиш. Чорум зоиш. Ин хел айбош нест. Телефон гап занед. 752 02 98. 752 02 98 дӯсто метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Акоин чанд гуфте? 21 аст дӯсто бозор бачаш на. 4 та зои дигар. Ай сема шуда дӯсто. Шир дорад? 8 литр шир. Телефон 752 02 98. 752 02 98 метавонед дӯсто занг занед, барои хушрӯгиш харидорӣ кунед. Ин шумо? Ин ҳамин шумо? Ин шумо? Ин савдо шуда аст, маълум не нархаш чанд сум аст. Бо мо буда як хел мумкин ки пурсӣ ки барои чӣ қимат? Ин 15 литр шираш ба кафил будааст. Барои гов заводи шир буда мегӯм хулоса. Мошоалло. Лен соҳибаш баракӣ овард кисе. Инам гов, инам 30,000 карсада, 15 литр инам шир дошта. Хулоса гови шири бачаш ҳо ёнаш ба хоб аст. Намедонам нар аст ё мода. Чӣ розӣ шумо? Чанд шуд? 25,000 карсада. Шохош аҷоибот буданд ки. Бачаш мода. 25,000. Чанд литр шир дорад? 8 литр шираш будааст. Ина чива мефурӯшад ки? Айбош нест. Чорум зоиш дӯсто. Телефон чанд? 784 27 28. Метавонед дӯсто ба ҳамин рақам занг занед барои хушрӯгии гов, барои шири 8 литраш. Шираш вай дорад, маҳсулот дорад. Метавонед дӯсто занг занед. Мана гови оча, буғуз, то есть ҳомила. Чанд та зои дигар? 3 та зои дигар. Чанд моҳа? Ҳол моҳаш маълум не. Чандаш кар бозор? 17. 16,000 кардам, надодааст шумо. Телефон чанд? Телефон чанд? 938 02 34 34. Метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Гови очибачир 15,500 касем, бачаш муда. Дуюм зоиш? Дуюм зоиш. Не, шир дора? 4-5 литраш кафил буда дӯстон. Бо 3 моҳ ҳомила аст. Телефон чанде барои харидорон? 708 708 79 26. метавонед занг занед, харидорӣ кунед. 21,000 кар аст бозор, саҳри қатъӣ надодааст. Гӯсолаи нар? Гӯсолааш нар 10 литр шир, дуюм зоиша. Бозор гуфти кунед ки чанд телефон? 765 31 32. 765 31 32 метавонед дӯстон занг занеду харидорӣ кунед. Ҳамин гов як зоиди қисир мондааст. 12 000 акара? 12 000 сомонӣ кардем. Шир дора? 12 000 кардем. اینا هر سش بقچه کو چند شو کر بازو هر دیوه 18 نرخ نقص نفهمیدم کو همین چند کره 10,000 سومونی کردم. تقریبا 4-5 ماه من 3 بوده. من سال خطا گفتم. من 3 چند شده تو؟ این بقچه را 8,500 کس داده. نه 8,500 بقچه نه برای سری بودو. چند شده؟ 15 11 11,500 کس. 11,500 بقچه. بیا چی سودا دارم؟ تقجا من یک نوجوانی کلک بوده 3 ماه حامله بوده است. چند اشکر گفته؟ 14,000 به ندوسو در من. Fatto savdış kartı چند شد یک آقا نوجین؟ این شما؟ چند شد؟ 87 8700 سومونی غنوجین دوستان. این گاو چند شد؟ 7000. شیر داره؟ نه. 7000 کردم. ای بقعه بقعه چندش کر بازو؟ 13,500 کسه بقعه چرا؟ بزرگ نداره. یک امروز درجه بوده دست نچی؟ 1 ساله بوده است. تلفن چنده برای خریدارو؟ 96 670 680 81 84 میتونه دوستان. ها 81 44 میتونه دوستان زنگ زنید. رقم کمتر ارالش دیگه میوید میگیره خلاصه. میخنوجین خشدو 13200 کساجن. نداره. سال بقه رفتگی نیستن؟ 13200. ای چند شده کو؟ نباورده تا هیچکی نخ کردگی نبوده است. این گوساله خوشروی اینه که اینه شما نکو چند کرده اینا را؟ این 5,500. اینش چند کردن؟ 6,5 میگه. نره اینا 6,500 میگوید صاحبش تو یکی بازار به نظرم نرخ ده بل نداده. نه 10,000 سومونی کردم بخچه را نداده. راست گپ بخچه که یک کم نرخشون گران بود از بازار 10,000. من 90 به قشقرور هم رسید دوستان. هر ها سمین 3,500 کرسد است بزرگ نه دوستان. خدا خیر اینا برای قربانی 300. چند تلفن برای خریدارو؟ 4 تا 7 294. 4 تا 7 294 میتونید دوستان زنگ زنید برای قربانی. آواز باز خریداری کنید چون با قربانی نزدیک شدیم نرخشون دوینه شدنش هم ممکن است. اینا 18,000 سامانی سودا شدن دوستان. 18,000 تا گشتیم. برچه چند شدن نکو؟ این مادچه هردش نره؟ 1,200 کردن این ورچه یتش نره یتش موده. اینا چی؟ 1,600 سامانی اینا شد. همش برای همین سالا ایناش نف شد دیگه. اینا هرسش قشقوره چند چی کر بزرگ؟ هرسش 10,000 کر است. هرسش دوستان 10,000 سومونی کر است قشقورچه را من. 1,850 سومونی همین قشقور برچه منم. 1 2 3 کلوناش چی؟ چند؟ از 4,000 با سودا میشه نه؟ 4,000 با سودا میشه. 2,500 سومونی کرد هستش مورد. منزو قشقوره خیلی خوشرو گفتی بوی بابره که الیتا 4,500 با سودا میشه. گفتم 4,5 با اگر یک تحتی گرم به نظرم قیمت تر. نوسته سه سی 66 سی دوستا زنگ زنید خریداری کنید. اینجا برچور هم هستم. برچور چند نشینم؟ برچور اکو اینو 3,000 این کلون یک تا یک بر اینجا شریکش باید طرف با اینا 2,400 فروختن یک تا بوی 400 سودا شد. اینا همش خدا خط خیلی دنیم 2 1 نیم اینا 1,500 اینش 1,5 مایل شد. بعد همین رقم زنگ میزنید خلاصه خریداری می‌کنید. ماشاءالله. این همین شما کو فروخته این 4 این چی؟ این شما؟ 4,500 5,000 سومونی سومان. ما سید اگر 10 15 کیلو گوش بسیار آوردن هفته میزن سوید نیتو رنگ بیزم نگی برای زود نقص گوشت خورم. من بلاگر بیرحمش حاجی بلاگر شدن خدا خواهد بازار ویدیو کردن نشده که این برچه همش 2,000 سومونی سودا شدن سامانه. سودا شد. چند تا؟ 12 سر 2000 سومونی سودا شد. این چند شد اکو؟ این هم؟ هر جور 7200 سومونی کردن شما. یکتاش این دویمش 7200 سومونی. چند تلفن؟ تلفن نمی‌دونم. 901 65 99 901 65 99 میتونه زنگ زنه دوستا خرابی کنید. اینا رو امینه شما؟ اینا رو چند کردن؟ 4000 به ندادین دوستا من. میتونه زنگ زنه؟ ندادین خلاصه من نرخای ندادگی رو میگم یا. من دوستا بوز 1800 سومونیش کردن. قربانی را نزدیک شد. یک کسی که دولینی داره در نکنید بازارا و بزرگ هم خریداری کنید. چند تلفن با داره؟ یک تا باشم من یک تا بده خدا خدا کدوم دولین دار میخرد. حاجی اینا شما اینا چند شدن؟ 9750 کرده و دو تا 4.5. هر این 4.5 اینا 1700. ایناش نره؟ ایناش نره. 4 3 4 تا موده یا. نرار چند کردم من؟ 18 17 18 17 بده دوستا دیام. 1800 سودا شد. نه. سودا شد. بابا اسرائیل سر سه ما قشقرچه بزرگ سیام کنم. یه قشقرچه که مرجان چند شدن؟ اینا 200 سری کردم درست شد. سیشونه که نرخ رزرو کرده. همینش میتن تو میگیره تا؟ دیدم 50 سال ضرر تربوز با هم من بر شما گفتم همینم اینا رو چند کردن؟ بالا با 2000 بالا کسی نرخ معقول کرده دیگه. السلام علیکم. این چند شد توایی؟ 4550 4550 نه سولو بوده. ما قریب نرش کوادرات بوده. اینا دیدم ها. یه قشقار بزرگ چند شد آقایی؟ 4000 به سودا میشه نه؟ 82 شو کردن 8200 کردن هرشون ندادن همین اکون تو بیره شد. دو طرف اینا چند شهر؟ 1003 موده؟ 1300 سومانی شون کردن. موده چندی برفتن اینا؟ اینا چندی شدن؟ چند چو کر بازو؟ برای 900 سومانی کردن نداره. این برای چه چند شدن؟ هر سنش 2200 موده نه. Якташ нар буда дӯсто, дуташ мода 2000 сом кардан. Варачи хушрӯ 1100 кар аст, бозор надоданд. Ин буд дӯсто барои шумо аз нарху навои имрӯзаи молбозор Ноношо дидан кардем ва шумо писандиҳад ҳатман, чун дар сари видео намегӯям ки обуна шавед, обуна шавед, лайкҳоро монед, комментара бигзор якта нуқтача бошад гузоред, то ин ки ютуб ҳамин навораи моро барои ҳамагон пешниҳод кунад, чун бинанда баъд аз маҳкам шудани ютуб дар Россия хеле кам шудагӣ аст. Аммо рӯзигор бега мехезад, он бечора ношуд. Мана дӯсто, пеши ҳамин ҳоҷӣ худо нигаҳдоршон шавад, духтури байторӣ. Имрӯзҳо кадом бемориҳо ҳаст ки то ин ки пешгирӣ кунанд мардум аз ҳамун бемориҳо? Пешгирӣ кунанд барои мардум як беморӣ нашавад. Кадом доруҳоро бисёртар тавсия метиҳед то ин ки барои фарбе шудани гову мол? Барои фарбе шудани гову мол трикалсий фосфат, трикалсий фосфат, бурёнка, кондитсий упидно живой вес 2,5 миллиграмм дар як рӯз живой вес мегирад. Чорбокун дар 40 рӯзи аккор мешуд, тайёр мешуд. 40 рӯзи аккор мешуд, ду вақт кармова единица тайёр мешуд. Телефонтон чанда ки ягон кас занг занад, агар духтур дар кор бошад, шумо мереда? 92 872 83 04. 92 872 83 04. Метавонед минтақа якум участка занг занед, аком любой точки минтақа якум хизмат дорам. Зинда бошед ако. Мана клиенте бобо доим суроғ мекунанд, бобо дар куҷоянд гуфта. Суроғ мекунанд? О. Ман тахмин ки ҳоҷи Дилшод мешинам дар як парта. О. Мана худо хоҳад шашлик пашлик дар кор бошад, любое время всё доставка сари замин ми, день рождения ми. О, маълим 24 соат дар хизмат. Рақами телефон 71 93. Метавонед дӯстон занг занед, худо бурда мерасонанд барои шумо. Бо такси дар кор бошад, портер ҳама акои Зубайдуллошонам ҳастанд. Ха, худо нигаҳдори шумо. Видеоро мо камтар дароз кардем. Худо нигаҳдор.